оё дар соли 2026 авфи муҳоҷирон муқаррар шидагӣ ҳаст? Ман аз Россия штраф дорам. 60 рӯза спор гуфтагиян. Канали Сомониён Тиҷаям аймай. Яъне ки ҳамуҷадам гоҳ-гоҳ видео мекунем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст ки дар чӣ масъала суҳбат мекунем. Ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. Нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор дорен ё берун аз Россия қарор дорен, агар шумо хоҳед донистан ки аз Россия депортатсия дорен ё ки надорен, номерои WhatsApp мебарояд, танҳо дар ҳамин WhatsApp бинависонед, барои шумо проверка мекунад. Хоб чӣ хеле ки мо гуфта будем ки дар бораи авфи муҳоҷирон видеои алоҳида мекунем ва маълумоти нав боша барои шумо пешкаш мегардонем. Бародарони азиз ва гироми қадр, аз рӯи комментарияҳое ки шумо менависонед, оё дар соли 2026 авфи муҳоҷирон муқаррар шидагӣ ҳаст ё ин ки не, мутаассифона ҳозиража шидагӣ нест. Тақрибан 6 моҳ ё ки 7 моҳ мешавад ки як бор Думаи давлатии Федератсияи Русия ин чиза пешниҳод кард ки авфи муҳоҷирон карда шавад, вале мутаассифона то ҳозир қабул шидагӣ нест ва ягон информатсия дар ин масъала нестай. Яъне дар соли 2026 ҳам авфи муҳоҷирон шидану нашиданаш ҳозираш аниқ нестай. Бародарони азиз, даставерни информатсияҳои аниқ ва дуруст дар ин масъала нест. Худо хоҳад чи информатсияе ки дар бораи авфи муҳоҷирон агар ки шид, мо видео мекунем, барои шумо пешкаш мегардонем. Ҳама рӯза видеоҳои моро интизор бошен. Ба хотире ки мо гуфтем дар ҳамин масъала як видео мекунем, дар аввалаш ҳамин чиза фаҳмонем, то якбора ба чанд саволи шумо ҷавоб шавад. Якбора чанд нафар ба саволаш ҷавоб мегирад ки дар бораи авф ҳозир ягон гап нест ва авфи муҳоҷирон намешавад. Хостем ҳамин чиза ба маълумоти шумо бирасонем ва акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва саволотон ҷавоб мегардонем. Кадом нафари шумо мехоҳед границаи Қазоқистон мегзарен, номерошон мебарояд, занг занед, граница мебаранд. Али нависондай: ассалому алайкум акаи Сормон. Ман моҳи июл патент гирифтам. Чека то 10 декабри соли ҷорӣ супорида будам. рӯзи 8 декабр ба Тоҷикистон омадам. Агар ман ба Русия рафтанӣ шавам, пас аз 3 моҳ бояд равам ё ки 3 моҳ нашуда равам мешавад? Пешакӣ сипосгузорам барои ҷавобтон. Не, шумо 3 моҳ интизор намешавед. Яъне ки ҳамаи документҳои шумо дуруст буд, қоидавӣ буд ва пули патента боз пешпардохт кардагӣ ҳастен, мушкилӣ намешавад барои бозпас рафтан ба Федератсияи Русия. Соҳиб нависондай: салому алайкум акаи Сормон. Ман аз Россия штраф дорам. 60 рӯза спор гуфтагиян. Не ки ман аз Россия биромадам. ҳоли як штрафа споро мешава ё не? Ман аз спорида биромадагиам. Не ки акаи Сорбон ҷавоб тен илтимос. Наспоридани штраф сабаб шида метавонад ки оҳиста номи шуморо дар чорни списка дохил кунад ва шуморо запрет навъезд бикунад. Ва споридани штраф ҳеҷ гоҳ дер намешавад. ҳоло ҳам мисол вақт ҳастай ки биспоред ҳамин чиза. Хатабов нависондай: салому алайкум бародар Сорбон. Онҳое ки солҳои таваллуди 99 сали соланд, моҳи январ соли меомад 26 сол, моҳи январ зодрӯз доранд, 27 сола мешаванд. ҳамонҳо аз хизмати ҳарбӣ озоданд, баҳорӣ онҳоро ғам доданд ё ки ба хизмат даъват мешаванд. Нафарҳое ки ҳамин моҳи январда 27 сола кишиданд, дар призофи баҳорӣ аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. Баҳодур нависондай: салом акаи Сорбон. Раҳмати калон. шумоам дар ҳаққи мо дуогӯ бошед, мо ҳам дар ҳаққи шумоам. раҳмат барои хизматотон. зинда ва сарбаланд бошед. доимо дар ҳаққи якдигар бояд суханҳои хуб бигем ва дуои хайр кунем. худованд кунад ки тану ҷони мо солим бошад, умри дароз дошта бошем ва доим дар хизмати якдигар бошем. худованд ҳамамона нигаҳбон бошад. Юсуфҷон нависондай: ассалому алайкум ака. сози хубӣ. ман дар реестр ғалтидагиам. агар аз Россия биром шода мешавад? илтимос ҷавоб диҳед. ҳозир дигар намешавад. ба хотире ки муҳлате ки додагӣ буданд барои аз Россия берун бароен ё ки ҳуҷҷатотона дуруст тақ кунед, ӯ муҳлат тамом шудагиай аллакай. Мукаррабов нависондай: салом акаи Сормон. додарам Россия рафта буд. мигратсиони студент ҳозир омадай, баъди чанд моҳ рафта метавонад. студент нест. студент ки бошаву набоша, яъне мигратсиони картаи ҳамин учоба қайд кардагӣ бошен, аз Россия ки баромаден ҳозир шумо, ба хотире ки пештар учоба доштаен шумо, боз дар ҳол метавонед ки сафар кунед. яъне шумо 7 моҳу 5 моҳ ё ки 9 моҳ интизор шуда намешинед. Барха нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. ҳамин саволи манда ҷавоб медодем.
ман дар реестр будам. Мигратсиони картаам просрочка шид. Штраф кардан штрафа супоридам. Тоҷикистон омадам аз реестр удалит кардам. Ман метавонам баъди 3 моҳ Россия равам. Штрафа ки супорида бошен ва номтон ки аз реестр баромада боша, бале метавонем ки сафар кунем боз. Абдуллаев нависондай. Салому алейкум ака. Ман видварения шидагӣ. Паспорт печати аннулирован задагӣ буд. 1 сол шуд. Ман ҳамин паспорт хати метавонам ба Россия равам. Видварения 1 сола агар шидагӣ бошен ва муҳлаташ ба охир расида бошад, бале боз ба ҳар ҳол барои дилпир будани хитон як бор тафтиш кунен, баъд сафар кунен. Сурайё нависондай. Ассалому алейкум бародари азиз. Аввалан гуфтанем ки худованд ҳамеша нигаҳбонат бошад. Бародар баъдан муроҷиати ман ки ман 3 моҳ шуд дар шаҳри Россия ҳастам. Регистратсиям тамом шудааст. Ман метавонам граница гузашта бо документ кунам. Худованд шуморо нигаҳбон боша ва регистратсияи шумо тамом шудагӣ боша. Барои шумо аз ҳама плюс аз ҳама роҳи осон ҳамие ки ҳамон таксиҳое ки граница мебаранд боваринок 100% қатӣ ки мисол суҳбат кардем аз уҳдаи абрад на Россия дар овардани шумо баромада бутонанд, бале ба хотире ки бисёр вақтҳое мешавад шумо ҳозир бе регистратсия гаштаистен, вақте аз Россия баромадан метавонанд шуморо запрет кунанд, видварения кунанд барои регистратсия надоштанатон. Як нафари дигар нависондай. Салому алейкум ака. Ман баъд аз соли нав 2 моҳ меша бе документ гаштаистам дар Россия. Баъди соли нав хона бурам дар соли 26 ҳамун 2 моҳа ҳисоб мекунанд ё чанд рӯзе ки дар 26 ҳисобам ҳамура? Не, яъне те чанд қадаре аз аввал беҳуҷҷат гаштагӣ дар ҳамин соли 2025 ҳамун ҳисоб шида меравад то чанд қае ки меистиям буда. Фозилова нависондай. Салом ака. Чӣ хел фаҳмем ки патентомон аннулироват кардагиянд? ҳоли худо хоҳад насиб дар ягон видео мо ба шумо тавсия метиҳем, менависен, проверкатон мекунам. Як нафари дигар нависондай. Салом Солимон. Амнистия мешавад гуфтесиян барои муҳоҷирон. Ҳамин гап рост бошад ё не? ҷавоб де. Дар ин масъала фаҳм мондем алака. Қурбонов нависондай. Салому алейкум. Сози хуби ака. Канали Сомониён тиҷей чӣ хеле ака? Канали Сомониён тиҷеям аймай. Яъне ки ҳамуҷадам гоҳ-гоҳ видео мекунем, аз уҷарам видеоро тамошо кардан метавонем. Бародарони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. Саволотон бошад дар комментария бинависонед. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com